ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. Боз як манзили истиқоматӣ дар ноҳияи Вусе ғелот мегӯянд бародаро. Хонаи имрӯзаи мо мана ҳамин аст. Сарҳад аз ҳамин ҷо шурӯъ мешавад, меравад то ба анамуҷа. Як кӯчаи дигар дорад, дар ин болотар мағоза мешавад. Масоаташ 12 сотиқ дохили хона мешавад. Гирди ҳавлӣ ва гирди хона пурра маҳкам кардагиест. Дар даромадгоҳ нёкин хел навеси хуб гирифтагиай, дар ин тараф дарахтон шинондагианд, забори нағзака гирифтагиай, об ҳаст. Ягон камбудӣ нест масъалаи обушда. Рангу бори нағз кардагиай, ҳавли болора нёкин пластика гирифтагиай. Дар ин ами тараф мешавад ошхона ва дар ин тараф бошад пурра агароташ аст, хонаҳо, як ҷои нишаст, хонаҳо мешавад, амборхона ва дигар маконҳо. Агаротчан ёкин хел калони хубаи оғилчан ёкин каҳдон дора, ҳамаи чи нағз дора. Дохили хонаҳо мешавад. Мана бародарои гиромӣ, дохил шудем. Якта веранти дароз дорад. Боз инҷадам як макони дигар аст. Оинаи хуб насб кардагианд дар даромадгоҳи хона. Дар инҷа ёкнед як хона аст. Албатта ин хонаи хоб ба ҳисоб меравад. Роҳ доштааст ба боми хона. Мана меоем, дохил мешем. Дар инҷа як ҷои нишаст кардагианд ва мешавад хонаи дуюмаш. Ин дуюм хона аст. Чӯб қатӣ кардагианд. Инаш хонаи сеюмаш ба ҳисоб меравад. Кондитсионерам насб кардагианд. Дар инҷа бошад ҳаст хонаи чорум. Тамоми хел мебели чиёшон хел гузоштагианд. Макони холӣ ва мешавад ҳаммом. Мана ҳаммомш мана ҳамин аст. Аз хонаҳо баромадем. Ёкин ман ҷара як бор нишон гирду ба гирди ҳавлӣ ам хел латоки хурдака кардагиа барои рафтани обш. Агаротам хеле ҷидо кардагиан сетка қатӣ ва инаш бошад ҳаст ошхона. Ошхона кардагиан. Боз дар ин тарафаш ҳаст такхона. Мана такхона. Ҳавлиро ҳами рангу бор кардаги инҷоро ҳам мара мозаика мегем, ҳам хел гирифтагианд. Инҷа ҷои нишаст хулоси гап. Ҷес пластика гирифтагиай, боз ҳам хеле чӯб қатӣ кардагианд. Дидем бардоро. Хуб. Инами қисмат меоем. Дар инҷа дута хона аст барои гузарондани зимистон. Сеткаи нағз гирифтагиай, пурра ҳами роҳ нағз кардагианд. Ва бисмилла дар инҷа бошад ҳаст ниёкнед. Ҳамчун газхона мегем, амборхона мегем, намехел. Аллоҳу хона. Дегдонча ва ҳамаи чира дорад. ҳам чӯба майда кардагӣ дорад. Хуб пиёзи картошка ҳам дорад бародарои ман. Як ҷои ҳоҷатхона ва як макони дигар. Мана бародарои гиромӣ, дар ин қисмат бошад як ҷои ҳамчун амборхона барои асбобҳои рӯзғор. Оғило ҳастанд ёкин ҳам ҷои тобистона дорад, ҳам зимистона. Ҷа алоҳида барои гӯспандо кардагӣ. Дароз дохил мешем. Оғиле ки маҳкам аст доимо роҳи алоҳида дорад, ба ҳавлии хона намедрояд, роҳи алоҳида дорад. Инҷада ба фикрам ки метавонем ки дигар молҳорам ҷой кунем. Ина бародарои гиромӣ хел маҳкам кардагӣ, ҷа ҳезм мондагианд ва оғил барои молҳои калон. Ин хел калон кардагианд, охиршона сохтагианд. Як хела расход кардагӣ, хела меҳнат кардагӣ дар ҳами хонаш, ҳами сои мулк. Ва дар инҷа ёкнед як ҷои холӣ мешавад барои пору гирифтан, нем хел махсус битон кардагӣ барои гирифтани порош. Ва дар ин тараф як оғилиш барои тобистоне. Аз агарот пурра ҷидое, аз ҳамин агаротчон ҷидо кардагианд. Нархаш 590,000 сомонӣ. 590,000 сомонӣ. рақамҳои сои мулкам мемонем, занг бизанем, муомила кунем. Камтарак арзон мешавад то наворҳои дигари мо. Пас аз анҷоми ҳар навор, хуб дӯстони гиромӣ, интихоби мо ва сарпарасти наворҳои мо Nitro Max. Бо Nitro Max бошед.